дар тӯли тақрибан 5 соли ахир ин хурдтарин дастархони идонаи Шаҳноза Каримова аст, ки барои меҳмонон таҳия мекунад. ин хони Шаҳноза на тӯлонитар аз 1.5 метр аст. ба ҳар сурат аз рӯи шунидаш мақомот дастур доданд, ки хони идона на бештар аз ҳамин миқдор тӯл дошта бошад. мо ҳар сол 2 баробар зиёдтар мекардем ҳам дастархони идиро. ҳозир камтар истифода бурдастем ҳам дастархонкуниро. аз сабаби танзим шудааст, барои ҳамин камтар кардем. ба хотири он ки таҳияи дастархони бузург бо ҳашамат манъ шудааст, Шаҳноза ҳам ҳаҷми хариди ғизо ва шириниҳо барои оростани хонашро кам кард. қандҳое ки мо мехаридем 1 кило 2 килоро ҳозир мо 200-300 грамми мехарем. меваҳои қимат нахаридем ва ангуру севу дигар чизҳо харидем, барое ки сезони ангур аст. тақрибан 70% ғизо ва шириниҳои хони идонаи омодакардаи Шаҳноза дар Иди Қурбон маҳсули дар хона пухтаи ӯ ва аъзои хонаводаашон аст. ӯ мегӯяд, агар ҳамаи шириниҳоро аз бозор мехарид, шояд қимати он 2 баробар меафзуд. аз беғарзи обҳои нӯшокӣ ва мева харидем. тамом дигар ҳамашро худамон пухтем. самбуса, орзуқ ва хай дигар камтар печеньҳо пухтем. кулча, нон, компотро худамон тайёр кардем. Шаҳноза мегӯяд, имконияти молиявии таҳияи хони фаровонтаре аз ин дастархони омодакардаашро доштанд, аммо ба хотири пас аз ид беҳуда харҷ нашудани маҳсулот ва ҳам ҳушдори мақомот аз хариди бештар худдорӣ кард. мо барои дастархон кардан то 1000 сум зиёдтаракан расход мекардем. ҳозир имсола бошад аз 400 то 300 мисол дастархон кардем, расход кардем. оростани хони идона яке аз суннатҳои аксари мардуми Тоҷикистон дар идҳои мусалмонӣ, Рамазон ва Қурбон аст. мардум ба манзили якдигар барои адои дуо дар ҳаққи гузаштагон мераванд ва ҳамзамон аз хони идонаи оростаи он хонавода тановул мекунанд. аммо пас аз таъкидҳои ба маротиби раиси ҷумҳур аз хароҷоти барзиёд дар иду маросимҳо, мақомоти кумитаи дин ва танзими ҷашну маросимҳои Тоҷикистон ба сокинон ҳушдор доданд, ки дар таҳияи хони идона зиёдаравӣ накунанд, вагарна ҷарима хоҳанд шуд. аммо як меъёри мушаххасе дар мавриди бо чӣ оростан ва бо чӣ наоростани дастурхони идона ҳанӯз вуҷуд надорад ва зоҳиран ташхиси ин ки дастурхони ин ё он нафар хоксорона ва ё пурхарҷ аст ба инсофи тафтишгарон бастагӣ хоҳад дошт.